мега мағз ва тугмаи марговар. рӯзномаи муҳофизи метросидӣ рӯзи аввал. сокинони метросити, ман дербоз интизор будам то ба десерт ба шумо чизи махсусеро пешниҳод кунам. нигаред ба хашми бемаҳдуди фурӯшҳои олии ман. хуш омадед сокинони метросити барои хариду фурӯш дар хонаи бадкирдории ман. тавре ки шумо аллакай медонед, ин рӯзи аввали ман ҳамчун ҳимоятгари метросити аст ва азбас ки ман ҳоло бадкирдор нестам, дигар ба чизҳои бад ниёз надорам. хифзи даҳшатнок оли ҷаноб. интихоби беҳтарин. хуб бигзор хариду фурӯш оғоз шавад. хизматгор, ба мо бештар пули майда барои бақия лозим аст. ту дар он ҷо чиро пинҳон мекунӣ? ҳеҷ чиз. аҳа, ман медонистам. илтимос шояд роботортанакро нафурӯшем. хизматгор, қаҳрамонон дар болои роботортанакҳои даҳшатнок намегарданд. ана шумо ӯро ранҷонидед. инҷо биё тортанакҷон. демиен тапончаҳои лазерӣ бозича нестанд. пемонед модар. онро тез ба ҷояш гузор. хонум, ӯ худро чунин баён мекунад. даромади гап, ин тапончаи лазерӣ нест, ин хушку нак аст. инро гиру ба об парто. танҳо ба оби ҳоҷатхона не, ҳамааш хуб мешавад. чӣ хел зур. бале, пончикои бепул барои ҳар миллиард доллар харид. партов ин моҳвора нури марговарро то 900 миллион волт медиҳад ва боз GPS ҳам дорад. биё ман корро мекунам. хизматгор, бо мақсади бехатарӣ ман ба шумо хотиррасон мекунам ки ин танҳо барои сохтани барбекю аст, на барои бадкорӣ. ман барбекюро дӯст намедорам. хуб, савдоро оғоз мекунем. музеи марговар барои ин хонум фурӯхта шуд. оё ман барои оташфишони аҷиб 7 мешунавам. ба ошпаз фурӯхта шуд. интихоби олиҷаноб барои крем брюле. ки барои генератори ниқоби $10 медиҳад. ба зани мӯйлабдор фурӯхта шуд. мехарам. ба шумо фурӯхта шуд. олиҷаноб, ин ҷой аллакай камтар бадкирдортар ба назар мерасад. ҷаноб, ҳоло ки мо аллакай аз ҳама чизҳои бади шумо халос шудем, чӣ тавр мо метроситро муҳофизат мекунем? ҷавоб дар пешат аст, хизматгор. шумо чиро пӯшидаед? либоси нави супермахфии абарқаҳрамонии ман, истеҳсоли худам бо ҳамин чизҳое ки мачо мендошт. суперсуръат, суперқувва ва чашмҳои суперрангинии лазерӣ. ман боварӣ надорам ки ин чизҳои шумо. баръакс дӯстам. ин барои посбонии аввалини шаҳр беҳтарин аст. ин чист? ин ягона чизе аст ки ман фурӯхта натавонистам ғайр аз нури марг. танҳо қутӣ бо тугма. ман ҳатто намедонам ки вай барои чӣ лозим аст. албатта барои чизе лозим аст. шояд вай дари гаражро мекушояд. о худоё. салом қаҳрамон. ту худи ҳозир метроситро ба бадии бузурге гирифтор кардӣ ва ба ту ин хеле ва хеле маъқул намешавад. ӯ куҷо рафт? ман намедонам. бадии тафсирнашуда фаъол карда шуд. ҷаноб, бадии тафсирнашуда чист? ман тӯли ин солҳо бисёр нақшҳои бад доштам. шумо фаромӯш кардед. метавонистӣ ки нависӣ то ман дар хотир нагирам. ин ҳама аз пушти ту. аз пушти ман? чаро аз пушти ман? хомӯш, ман фикр мекунам ин чӣ метавонад бошад. бомбаи занандаро дар ёд доред? бале, не. шояд энсиклопедия бомба бошад. о, шояд бомбаи се духтаракон лолачинакон бошад. мисли маргталабону бузурганд. нобудгар завр. исто, ин чизе бо ҳарфи ме. ме, ҳамааш акнун аниқ шуд. наҷумб, гап назан. ман ба фикрам ба ёд овардам. ин наздидаи ман аст. ин мега мағз аст. салом. ман моҳияти бади худро ба ин роботи азим гузаронидам. чӣ хел зуръанд? воқеан чизи зебо, аммо бояд онро хомӯш кунем. костюми сафед, ҷомаи сиёҳ. ин дӯсти деринаи ман мачомен аст ку? ӯ фикр мекунад мачоменед. хуб, ман ҳоло ҳимоятгари метросити ҳастам ва ҳоло имконияти хуб барои санҷидани суперкостюми ман аст. фаъолсозии суперқувва.
فو به نظرم من در روده‌های قهرمان در موندم. اوه فعالسازی سوپر کفش ها. وای درباره این من فکر نکرده بودم. او واو او واه نه من ترسیدم. او نه فعالسازی سوپر بینایش لازری. او